агар аҳамият дода бошӣ дӯст доштаат чандон хуб нест. медонам. дар ин масъала чӣ кор кардан мехоҳӣ? агар ин ҷаласаҳо намешуданд шояд мо якдигарро тамоман намедидем. элин, гумон мекунӣ ман хоҳиши вохӯрдан надорам? аз вақте ба Истанбул омадем мо ҳатто дуруст хӯрок нахӯрдем. фаҳмидан мумкин қарабоҳир майда буд, ҷои сайру гашт намеёфтем. вале инҷо Истанбул, ба тамошоям намебароем. мебароем азизам. ман ҳам гуфтанӣ будам ки шом ба ягон ҷои хубе равем. дурӯғ нагӯй, навакнун ин фикр ба сарат омад. агар хоҳӣ бозпурс кун. агар хоҳӣ туро азоб ҳам медиҳам. гӯё ки бе ин ҳам ҳар рӯз азоб намедиҳӣ. агар дӯст доштани ман ба ту ин қадар азоб оварда бошад, маро парто халос мешавӣ. агар туро партоям, маҷбурам ин шаҳрро, ин кишварро ва ҳатто ин оламро тарк кунам. аз ту даст кашидан кори мушкил аст гулам. фотеҳ хуб астӣ? бегоҳӣ тайёр бош элин. аз назди қумандон оям туро мегирам. ҳунарпеша. баъд ман модарамро аз дохили автобус гирифта ба хона бурдам. акай кешанли саломат бошанд. офарин. файзулло, модарро ранҷондан мумкин нест, новобаста аз вазъият. дуруст мегӯед ошиқ. ака, ана он мошини сиёҳро мебинӣ? дар дохили он 4 нафар одам аст. аз субҳ боз хонаи маро назорат доранд. инҷо интизор шо, ман фаҳмида меоям. ака, ҳолатон хуб аст? ҳа? чӣ? шуморо мепурсам, хуб астед? боз ба фикр фурӯ рафтаед? ту чиҳо мегӯӣ? кай диди ки ман ба фикр фурӯ рафта бошам? рӯзҳои охир доим чунин астед. ба шумо чӣ ҳодисае шудааст, вале ба мо намегӯед. ин рафторотон ба мо бисёр аламовар аст. бале, рост аст ака. шумо аз мо чизеро пинҳон надоред ака. агар ягон мушкилӣ бошад ба мо ҳам гӯед, ҳамро ҳал мекунем. винед, меранҷидааст. ҷони акаш аст. ҳамаш хуб аст азизам. ман чойи навдам карда меоям. ака, ман рафта меорам. не, шумо суҳбат кунед. худоё худовандо. оҳо, алло, мелиса? лабай, чӣ ҳол дорӣ? маро бубахшед, шуморо нашинохтам. ин манам, муҷоҳид. ҳа, муҷоҳид. бубахш, туро нашинохтам. рақами телефонатро ҳифз накардам. ман хубам. ту чӣ кор карда истодаӣ? ҳеҷ чиз. ту чӣ кор карда истодаӣ? ҳеҷ. ман чой нӯшида мешинам. райҳон чой хастагиро мебарорад, кӯмак мекунад. нӯшиҷон, биё ҳамроҳ нӯшем. албатта. вале ҳозир наметавонам. вақти кориам ба охир расад. хуб, дар куҷо вомехӯрем? чойхона мешавад? майл.